дуруд ҳамҷиёрони азиз, мо баъзе беморҳо савол метиҳанд, мегӯянд ки дар ҳамаи гӯшҳомон овоз пайдо шидагия. ин сабабаш чӣ бошад? Ҳамин қадр тавобат мекунем, мегӯяд лорда мерем, дигар духтурода мерем, ҳамин тавобат нашидестай, овози гӯшт ай чӣ бошад? вақте ки дар гардан остеофитҳо пайдо мешавад, устуғунчакҳои зиётӣ яке пайдо мешавад, ҳамин устуғунчакҳо ай дарун каналҳоро зер мекунанд. вақте каналҳоро зер мекунанд, гардиши хун суст мешавад. гардиши хун ки суст шид, дар як майда шамолхӯрӣ инсон шамол мехӯрад, ҳамин сулухҳавои нерв варам мекунад. вақте сулухҳавои нерви варам кард, ӯ ҷош беҳад танги дарунтарай, тавобат карданаш беҳад қинай, ба дору уколам намешавад. ира аввал бояд каналҳоро ҳӯй кунӣ, устумраро рост кунӣ, каналҳоро ҳӯй кунӣ, баъд сулухҳавои нервро тавобат кунӣ. сулухҳавои нерв бисёри касалон мераванд чандин табибота шифо намеёбанд, барое ки сабабаш ай гардан ай. аввал бояд гардана соз кунӣ, баъд солҳои саюзда аппарати увчбд ки дар гӯшҳо мемонданд, гӯшҳода гармӣ мерафт, гармӣ дарунтар мерафт, сулухҳавои нерв варамаш мегашт, овози гӯшам гум мешид. ҳамин аппаратҳо буд. ҳозир дар ҳамин замонаи мо ҳамин аппаратҳо нест, ҳаминро мо наёфтестем. ба ҷои ҳамин ҳам шумо хоҳед табиби халқием, баъд баъзе патсиентҳо монда, баъзе беморҳо монда тавсия метиҳем ки хона бирен, ё ки намаки сирха, ё ки донаи зағира гарм кунен, халтача кунен, пашти гӯштонда бимонен. вақте паси гӯшта мемонен, гармӣ мерава, ҳамун сулухҳавои нервда ки расид, гармӣ варамаш оста паст мешава, фишори хун хушрӯ мешава, овоз гум мешавад. ана овоз аз ҳамин сабаб пайдо мешавад ки хунгардиш гарданда суст мешава, так ки остеофитҳо каналҳоро меҷуқанд, хунгардиш суст мешава, тез шамол мехӯрад, сулухҳавои нерв варам мекунад. вақте варам кард, хуни инсон дар як сония якним круг давр мезанад дар бадани одам. дар як сония якним круг тоб мехӯрад. ҳамин қадр обороташ тез ай, ҳамин қадр тез тоб мехӯрад. вақте ки сулухҳавои нерв варам мекунад, нерви таги варамда мемонад, ҳамин хун давиданда дигар овоз пайдо мешавад. ана вақте ки варами ҳавая гардондем, ба овоз гум мешавад. варам ира фақат ягона роҳ ҳамин ай ки ё донаи зағира ҳозира шуда, ё ки намаки сирха гарм мекунем, халтача мекунем, бехи гӯштонда мемонем. гармии ҳавай оста ҳамун варама мегардонад. саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.